ба фикри ман дар кабинетҳои кории насб кардани камераҳои назорати чандон роҳи ҳалли масъала шуда наметавонад. барои он ки яконе ки ин шояд ба озодии шахсият як таъсири манфӣ расонад. дигараш ин ки ҳар кас бояд ки виҷдони худро ба кор кунад. виҷдон пеш аз ҳама агар виҷдон агар роҳ надиҳад вале метавонад фарз шахси поригир берун аз кабинет масъала ҳал кунад. шахсҳои поригир одатан ин масъалаҳоро дар даруни кабинет ҳал намекунанд. онҳо ҷои ҳалли масъаларо худашон медонанд. албатта ки вақте ки агар камераҳо насб карда шавад, дар он ҳолат онҳо мумкин аз тарс ба турма афтодан яке аз вай худашонро эмин медонанд ва ришвагириро кам карда мешавад. ин бисёр фикри хуб аст. агар гап занем ки аз сари тарафи психологии одам ва одаме ки мехоҳад ами коро кунад ва дигар роҳ қатъиан гирифта мегирад ё карда мегирад он коро ки мисол мехоҳад. дигар роҳ дорад мисол бинем ягон амуди чи ягон фоидаи чӣ надорад. агар ами одам гирифтанӣ бошад дар берун мегирад, худ дар ягон ҷои дигар таклиф мекунад мегирад. ин ягон хай можид ягон хати фоида ҳам дошта бошад, на он қадар ба фикри ман. вай ин масъала қатъи метавонад дар корхонаи ҳифзи ҳуқуқ ё ҷое ки ҳамин пора пешниҳод карда мешавад бимонад. масалан ҳамаи кабинетҳо шарт нест аст сохторҳое ки бар порагирӣ ҳам дахл надоранд ва ба ёи пора ҳам наметавонанд. мумкин шояд кам кунанд, барое ки банаҳоро гирифта мешавад ку. не гап сари оне ки гап сари вай чӣ намерад ки ҳамин хати мисол гап ин вай порагирӣ мешавад ки и уже фаҳмиши одаморо дигар мекунам лозим аст. рӯи хотире ки кор мисол гап ози камера мемуни исм мемуни дар дур намегиранд дар берун мегиранд. ин просто ки дар мафкураи ҳамин халқи хидмат хибо ҷои кине ки ҳамин корро накунанд. ай фаҳмоди баъди кор як бора мисол ҳалли хича намевад ҳама чӣ вақти муайяни хича лозим аст. дар ман фикр мекунам дар кабинетҳои шахсан дар кабинет ҷое ки ин шахс кор мекунид камера задан ин ҳуқуқро поймол мекунад, ҳуқуқи инсонро. барое ки дар он ҷо мумкин ту суҳбатҳои шахсӣ дорӣ инро